Апа ухаре аз меҳрубони ман ҳаматон да як бори дига ассалому алайкум. Чизеро ки намефаҳмен дар группотон ай наставникотон пурсен. Чанд қай ки шумо саволу ҷавоб бисёр мекунен, чанд қай ки шумо ҳаракат мекунен, ҳамаш барои пешавиш меояд. Нагӯян ки ва ман саволи бисёр додам дар баъди наставникам задам, ин гапа нагӯед. Пурсен, чанд қай ки шумо бисёр мепурсен, ҳамуқа наставниконам хирсанд мешавад. Команда имада ягом одами простой нест, ҳамаш профессиональни, опытни, ҳама чира дар бораи бизнес медонанд. Пурсен духтаро савол ҷавоб кунед. Ман барои шумо дига муҳайё кардагим ҳар рӯз обучение аз тарафи директоро. Ман ҳар рӯз зора мекунам ки барои шумо обучение гузаронам. ҳар як обучение ки дар командаи мо мешавад, ҳамаша гӯш кунед, то охира гӯш кунед. Ман ҳамин қадар зураниям баландам бошад, ҳама чира медонам. Алҳамдулиллоҳ командам кор кардеса, неким дар куҷои обучение шава, хоҳ лидерам обучение гузаронад, то охирша гӯш мекунам. Всё равно ман якчина якчи меомӯзам, якчина якчи хатогима ислоҳ мекунам. ҳар як кас бигем ки зиндагии ҳархела гузарондагӣ, ҳар хел муваффақ шудагӣ, ҳамаша гӯш мекунам. ҳама муваффақият дар дасти шумо ҳай. Сабру тоқата пеша кунед. 1% дар дасти ман бошад, 99% дигааш дар дасти шумо ҳай. ҳар чӣ қадаре ки шумо ҳаракат мекунед, кор мекунед, ҳамон қадар пешравӣ мекунед. ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, саросима нашавем, сразу закас накунем, то кора ёд нагирен, то нозукиҳои кора ёд нагирен, кор накунен. Сабр кунен, пурсен, ай наставнико, ай директоро, ай ҳамон группаҳое ки ҳастен, 24 соат группаҳои мо ҳуяй. Коракҳои хонатона кунен, шавҳаротона ҳурмат кунен, кӯдакакотона бигем шикамошона сер кунен, хошон кунен. Дар як рӯз шумо агар 2 соат